вақте ки мо гуноҳҳоро мебараму мемонам, баъд айдига партало рӯҳҳо меоянд, ҳамун ҷин аҷини мегӯянд, раҳгум мезанад айҷа вақти магнити буряда. Ҳамаеро ҷамъ мекунам, бо ман қатор мекунам, назди худовандро нишон мекунам. Ҳамаеро ҳақиқат дора. Як рӯз ман гуфтам ки ман беҳад дар ҳамин дунё зиқ шидам, беҳад зиқ шидам, барое ки дидам ки гуноҳи бисёр мекунанд, халқ фиребгарӣ бисёр мекунанд, зиқи бад шидам, ашкам бисёр мерехт барои халқ. вақте ки як рӯз гуноҳҳоро ҷамъ кардам, қати махлуқҳои ай дига партало меомадагӣ, бурдум ай дарвоза берун кардам, ҳамам қатишон рафтам назди худованд. то худованда маълумотҳоро ман ай ҳазрати Хизр мегирифтам, баъди устодон, баъд маълумот ай худованд гирифтам. ман ҳозир агар чихе ки ҳам паёнбармон гуфтаги, агар моҳтоб адаи дастам битена моҳтоб адаи дастам, айсхонам намегардам, ман айсхонам намегардам. чизе ки ман дидам ҳамура гап мезанам ки ман худованд қати во хӯрдам. кай ки мо қати худованд во хӯрдам, ягона чандин боро рафтам. ҳар доф мега дӯсти ман биши қати ман, дӯсти ман биё назди ман, кай ки хости биё, ту дӯсти ман ҳастӣ. агар ту дӯсти ман намебудӣ, ман ба ту роҳ нишон намедодам. ман тура сабаби халқам кардам ки халқи маро ёрдам кунӣ. тура халқ кардам барои бандаҳои худам. ман худованда сифат шашмода гуфта будам, баъзеё дар таги комментария нависиянд ки сифат худованд надорад. худованд сифат дорад. худовандам рӯҳай меброяд, ҳамин дунё ҳамашай ҳамоай, не ки бо сифат дорад, урам дар сифат ҷо мегирад. сифати худованд як бачаи ёши қад дарозай гуфта будам, бо мегум, ва як бачаи қад дарози ёшай, мӯи сараш зарчаи сирхчарангай, мӯи сараш. ман дигар сифатоша намегум ки бисёри шайтоно баъд мегӯянд ки мо ҳам дидем, мегӯянд тарея гапҳои маро мумкин такрор кунанд. ман бисёр короша намегум, ҳамин қаша мегум ки вохӯрдагем, ҳамин қа сифатша мегум. қад дарози бачаи зебои хушрӯҳай, муш зарчаи сирхчарангай, пӯсташ сафед пӯстай, ай рӯш нур метия, мешина суҳбат мекуна, урам ай рӯҳ ай баданша, рӯҳша ай баданаш бироварда метона. худовандам меброя рӯҳша, кай ки ай баданаш бирояд, дига ура дидан намешава, чашмотам кур мекуна, чизе дар пеш боша ура нобуд месозад. як кас дар томография дар чизи ман навистааст, таги видеои ман дар комментария ки вақти Мусо паёнбар буд, қати худо гап мезад, гуфтааст ман рӯи тура бибинам, ки худо гуфтааст ки рӯи маро бибинӣ, ту дида наметонӣ, камта дур бемега, баъд як рӯшанӣ кӯҳра зад, кӯҳ сӯхт. худованд кай ки ай ҷисми худаш худша меброра, дидаш намешава. ҷисми худо ана ҳамтария. ман основной бо қолабо чизоша намегум, барое ки фолбино ва яки шайтонои дига бо ҳамин гапи мара такрор накунанд, наган. худованд ҳаст, дӯсти ҳар яки мо ҳай, ҳар яктаи шуморо дӯст медорад.